идораи барномаҳои субҳи тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар суфраи сухани ноб ва ҳунари волоро таҳти унвони офтоби меҳр эълон менамояд. ҳаводорон аз рӯи 4 номгӯи арзи меҳр ба модар метавонанд иштирок намоянд: қироати шеър, эҷоди шеър, тарона ва суруд. муҳтавои номгӯи матолиб бояд васфи зан-модар, мақоми зан дар даврони соҳибистиқлолӣ ва рисолати модарро дар ҳаёт таҷассум намоянд. ҳаводорони аз синни 18 то 40 сола метавонанд суфраи офтоби меҳрро бо хушзавқию истеъдоди нодири худ зиннат бахшанд. озмун 8 марти соли ҷорӣ ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд, қадршиносӣ ва тарихи барномаи субҳи тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. иштирок дар озмун аз ҳисоби қишраҳои ҷомеа озод аст. суроға, кӯчаи беҳзод 7А, телевизиони тоҷикистон. телефон барои тамос 221 75 36 909 49 17 48.